ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз соҷида келинам як намуд хӯриши болаззат омода мекунад. Жулиен ном дорад ва барои шумо аз аввал то ба охир навор мекунем. Духтарои азиз, инҷо сельдерея даравидем. Сельдерей беҳад барои одамое ки фишори баланд доранд, яъне аз давление, аз касалиҳои қанд, профилактика фоида дорад. Ҳозир баргоша майда мекунем. Инҷа даравидем, шуштем ва акнун баргоша майда мекунем. тухм бирён баян мешавад илова кардан. Ман саҳарӣ агар тухм бирён кунам, аввал хел 2-3 дона барги сельдерея илова мекунам. Баъдан кашнӣ, чӯкроб, болгарӣ беҳад болаззат мешавад. Баргоша хулоса майда мекунем, заморозид мекунем ва ана ҳамин стебелешам фоида дорад духтаро. Дар магазинҳо, гипермаркетҳо, супермаркетҳо, агар гипермаркету супермаркетҳо дидагӣ бошед, вакуумные упаковкаҳо ана ҳамин хел стебелҳои сельдерея мефурӯшанд беҳад қимат. Ба хотири ҳамин агароти мова ҳаст, свежӣ, 1 ҳафта 2 ҳафта пас кабутӣ. инҷо бошад соҷида жулиен омода карда истодааст. Барои ин ба мо гӯшти мурғ лозим аст ва гриби. жулиен айнан ана ҳамин пироги мисной барин, ингредиентошам ана ҳамин хел мешавад, танҳо гриби илова мешавад. Ҳамаша майда мекунад, бирён мекунад, баъдан хамира мешӯрад ва дар дохили хамир ана ҳамин начинкаро медозад ва дар духовка мепазад. духтарои азиз, то омода шудани жулиен ман барои шумо оиди ширкати Атомӣ маълумот медиҳам. тӯли 1 сол аст ки ман дар ҳамин ширкати бонуфуз кор ва фаъолият мекунам. ҳамагоҳ медонед ки ман пештар дар ширкати Фаберли кор мекардам. яъне хариди маҷбурӣ. вақте ки муаррифӣ мекунанд, ширкатро мегӯянд ки хариди маҷбурӣ надорад, метавонед харид накунед. агар шумо харид накунед, балҳои группавои шумо месӯзад ва шумо тамоман маош намегиред. дар ширкати Атомӣ бошад баръакс. шумо метавонед танҳо бо команда кор кунед, худатон 6 моҳ ба 1 маротиба харид кунед. хариди маҷбурӣ надорад, яъне ки шумо агар ҳар моҳ харид накунедам, аз ваня намеғалтед, балҳои группавоятон намесӯзад. плюсҳои беҳад зиёд дорад ширкати Атомӣ. ғайри насӯхтани балҳо, ғайри харидҳои маҷбурӣ надоштан, боз маҳсулотҳои босифат дорад, монанди хемохем ки бестселлери фурӯшҳо шудагӣ дар тамоми ҷаҳон. ба унвони азиз, шумо агар хоҳиши кор кардан дошта бошед, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. ба шумо маълумоти пурраро медиҳем. ё ки маҳсулотҳои босифатро ба даст оварданӣ бошед, монанди хемохем ва шампуню кремҳои корейскӣ, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. масалан, ана ҳамин шампуни абсолют аз рехтани мӯй, аз хушк шудани пӯсти сар ҳама тарафа ёрдам мекунад. барои заказ кардан метавонед нависед. ҳамаи гӯшаву канори Россия ва мо доставка дорем ва ҳам ба ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон. Открой соль. Соль. И этот разрыхлитель есть? Нет, сода. Посмотри, я, по-моему, брала. Там, смотри. Это дороже. Вот мама делает соду. Ладно, дай соду, пожалуйста. زن معنی عمر و بهاری زندگیست، زن لذت و بخت و خماری زندگیست. دنیا همه زیبا بود با نامی زن، رخساری زن گل بخاری زندگیست. زن معنی عمر و بهاری زندگیست،
زن لذت و بخت و خماری زندگیست. دنیا همه زیبا بود با نامی زن، رخساری زن گل بخاری زندگیست. زنها شما فرشته ای روی زمین، زنها شما هم به بها و بهترین، زنها شما گلهای خوشبوی چمن، زنها شما زیبی جهان زیبی سخن. ای موج دریای نوایی من شما، ای اوج دنیای صدای من شما. شادم من از دیدارتان ای بانوان، ای خواهران ای مادرانی مهربان. ای موج دریای نوایی من شما، ای اوج دنیای صدای من شما. شادم من از دیدارتان ای بانوان، ای خواهران ای مادرانی مهربان. زنها شما فرشته ای روی زمین، زنها شما هم به بها و بهترین، زنها شما گلهای خوشبوی چمن، زنها شما زیبی جهان زیبی سخن. زنها شما فرشته ای روی زمین، زنها شما هم به بها و بهترین، زنها شما گلهای خوشبوی چمن، زنها شما زیبی جهان زیبی سخن، زنها شما زیبی جهان زیبی سخن. Даже если скажу имя, ты не знаешь, кто это. Ну, имя скажи. Дима. Дим? Дима. А, что ты говоришь? Сказала Дима Самойлович. барои инҷо ужини мо омода шуд. Котлети курине, гречка кати. барои мо иштиҳои таом ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони молу шумо бошад. барои ҳамкорӣ, барои заказ метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед. зангҳои шуморо интизор ҳастем.